Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Бонувони азиз, имрӯза видео ҳамаш баҳри шумо ва хостум камтар дар бораи инами маҳсулоти Faberlic барои шумо маълумот диҳам. Бисёри шумо доставка мепурсен. Инами ҳама ин бораи шаҳри Новосибирскай. Ман номероями апара мемонам. Хоҳен занг зада бе ягон доставка омадаи хонашон харидорӣ мекунен ё ки ё мебаранд хосахтон маслиҳатон намекунен. Да иҷа ҳамаи чиз ҳаст. Боисе ки дар шумо маъқул ай каталог скрин карда роӣ мекунен, шумо да заказ мекунен. Иҷа тамоми намуди духиҳо ҳастай. Инаи духи Ренатае ки ман хадам ами саалша гирифтагӣ будам. Инаи сирхушҳозима дидам аҷоибот бӯйстои ки хушрӯ дорад. Кадоме ки дошта боша медонам. Скидкаи 26% кати метиҳантона. Чӣ хеле кадом духие ки шумо да маъқулай инами ҳозима ами видеоро ябор сурата ақиб мекунам, видео маъқиб мекунам. Скрин куне, галочка моне, роӣ куне дар WhatsApp-шон. Ҳатман ба 26% скидка кати шумо да метиҳан. Иҷа тушо ҳастай. Инаи креми тональния ки ман хадам истифода мебарам. Аҷоибот креми тональния. Қимат нестай 300 рублай ки бо скидка дорад. Инаи кремои барои чистка лица, барое ки гуфта будам давай истифода мебаранд. Салон красоти барое ки чистка лица мекунанд. Баъди ҳами кремора яташа мекунанд, 10 минут пас тоза мекунанд, ятаи дигаша мекунанд. Хулоса инами 3 крем и як курс лечение бигем ҳам хелияй. Я да я ҳафта як бор истифода мебарӣ. Иш мист для тела наистагиай. Кадом истифода бурдагӣ боша медонам, ман набурдам истифода. Инаи духи ҳози ман хадам заказ кардагиам. Инаи духи ман хадам ҳози заказ кардагиам. Намедонам ҳози боша беҳад таъриф кардан. ҳози ман дар инҷа дидам чихе бигум бӯи свежи дорад. Хали бӯи сладкӣ нестай. Бӯи свежи приятняя. ҳози ман хадам заказ кардагиам. Иншоалло бораи хадам 18 да мебиёянд. Ба инаи креме ки ма бигем нав 1 сол шуда боша дар Faberlic кор кардан ва 4 сол шуда ами истифода мебарам. Аҷоибот кремай баъди ҳами обозӣ барои тела наистагия ба барои крем для лица руки тела наистагия малако миёдай. Аҷоибот ами ҷои кафидагӣ, дасти кафидагӣ ҳами як бор меша ки бовар кунен результат шахтон уже мебинен. Ба инаи интим гел занако духтаро барои шумо. Ба инаи гел для душ ман хадам динамуд шавай кардагиам. Заказ кардагим беҳад приятняй баъди обозӣ кардан аллакай худ чувствовать мекунӣ. Ба инаи вай средствои барои билия беҳад хушрӯан. Инами фиолетовиш особенно пушаймон намешавен. ҳамқа хушрӯи ҳаст ки ма бовар кунед ими як флаконша дар 4 рӯз истифода бурдум, тамомош кардам. Дар 3 рӯз дар як рӯз 5 бор либосам шуштам. Инаи дар пеш истодагӣ средство барое ки нами ягон ҷо саросимаен ягон либоси ҷинҷ бошам хемешапем ба дастон 2 бор мешакен. ами мегум дар хона мебор истифода бурда нишон метимайду мебура хадмам дорум. Иш дезодорант для дома барои уют. ха иҷа ҳама ё ҳами барои миска иҷа мист для тела наистагия хай набо чиша нишон битим тона ҳама чи ҳаст охи. Бо кадомит ки мақсад мехоҳен ки худтон тамошо кунен каталога дар WhatsApp-шон менависен, шумо дар каталоги нава роӣ мекунан. Шумо тамошо мекунен, маъқули дилтона скрин мекунен, роӣ мекунен. ҳама шаҳрҳои Россия, ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон доставка ҳаст. Доставкаш қимат нестай 120 рубл, 150 рубл. Вообще арзонай. Беаҳамиятӣ накунен духтаро. Просто уют барои женщины бигем, барои духтаро, барои мехоҳед якта духи, якта крем, якта чиз мегирӣ, худда уже приятняй, худда уже худда дӯст медорӣ. Инаҷа Фотима ҳамаро разбираться кардисте қатирчаш. ҳай намехай духтаро. Чанд қай чани метонистагим гуфтам тона. Инаи аму креми ваяй. Номиш чӣ буд?
Юдашкин нестега Валентин Юдашкин. Айм ҳаму духи зарде ки хадам дорум. Аи дорум. Аи дорум. Аи иншоллоҳ обязательно заказ мекунам. Ҳозир аи заказ кардагим. тамошобино и апаи мо бо вая мефурӯшанд материалои паплен часмия нигиндорош якнимазорие ваяш чи бенигинош 800 рубли. шахсоне ки занҳое ки дар Новосибирскаен ина ман номерошо дар рӯи экран мемонам. Марҳамат занг бизанен бохто нарх кунен. хали папленое ки тинике ки танад метава ӯ хали несте дубайст ки папленои ғавсан хай бохтон омада мебине 1000 намуд хеле ки шумода маҳқулай ҳамаш ҳаста инам ҷозима якта яктаам хелж мекунам шумо хутон бинен гулча майдаакам дора барои агар очатонам боша инҷа 10 томантонам боша падаркаи беҳтарин мешава ба фикрам. Ина шабнич хаҷои буд фасонак шаҳрҳои Россиядам доставка аст кадомида маҳқулай доставкатон мекунад через почта Россия. ҳама намуди паплен ҳаст. Маникен мебуд бода маникен хушрӯ мешед хай афсус маникен надорам ҳамихе нишонтон будум. ҳама цветои паплен ҳаст. бовар кунем вибр беҳад калонай вибр беҳад калонай. мара вақтам камтар тангӣ дора агане якта нишон дода ҳамаша навор мекардам. инаи зарчам хушрӯ ишам хушрӯ иша иш бо хушрӯтар. инаи поёнда бо иёш дига хилоҳош бо ба фикрам ҳамҷа видеода маълумай не горошка савза кам буда ина паплени савз ҳамаи ҳамё паплен. тамошобино бохтон занг занен беҳад занаки нағзай қатиш гав занен кадомаш маҳқулай бо суратоша аделна дар ватсапотон рой мекуна вибр мекунен хутон. не аҷоибот материало одамои дузанда марҳамат гирен дузонен фурӯшен иам як бизнеси хонагии занона мешавад. бо платьёҳои тайёри духтагӣ тайёрам доранд метунен хай видеовизов карда қатишон нишонтон метиҳанд ҳамаша. ду полка полностью паплен. тамошобино тамошобинони азиз анами апае ки ман гуфтум материалошона ба ҳамаша барои шумо нишон додум. апашонам ҳамсояшонанд дар як ҷо зиндагӣ мекунанд дар як кӯча бигем. апашон дузандаанд анаи духти куртоҳо чихеле ки шумо мехоҳед ба таъби дили шумо медузанд бениҳоят дузандаи машҳур ҳастанд ба нархи арзон дастрас медузанд. метонед нархоша ҳами хоҳаршон фаҳмед. шумо метонед киртара заказ кунед ҳами духти куртаҳо бо заказ кунед киртара духтар аз мертона мегӯянд духта ба ҳама шаҳрҳои Россия доставка доранд. шахсоне ки дар ҳамин шаҳри Новосибир зиндагӣ мекунед марҳамат инами номерода занг бизанед бе ягон доставка бе ягон заҳмат шумо метонед ки бирен хутон ай пеш вибр карда платьёҳорам дорам пӯшида ба нархи арзони хушрӯ бигем соҳиби киртаҳо материал шавен. хоҳиш мекунем тамошобинони азиз навори меҳнат кардагӣ мара беаҳамият намонен. аз мобайни ҳамин қадар материал ҳамин қадар чизое ки ман барои шумо имрӯз дар навор нишон додум умедвор ҳастем ки ягон чиз барои шумо маъқул шид. дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон хайр ҳаматонда.